Таракосозе назен саломати хуба нигоҳ кунед чиқа итальянкаи фасонтон ёфтагим я намуду хушрувайра бинен гили новинка марҳамат бад сангоша маҷоиб задагай як либосаш 200 сомонай ина марҳамат духтаро то 250 сомон амира мефурӯшад лекин инамаш мода арзонша ёфтам 200 сомон марҳамат ази бо дигар ангоша мастаиб ҳам хушрувай духтаро бароҳатак сабука как оригинал мана итальянкаи оригинали фасон нарх 200 сомон каседа дар кораи духтаро се расветкаи фасон дора бигирен ки тамом нашава хутон медонен ки итальянка чихе тез рафтестай тамом шудестай ина марҳамат беҳад хушрӯ беҳтарин варианто нигоҳ кунед ишам фасона сангоям хамелеон ира бинен аҷоиб задагай 200 сомон як либос духтаро ма рақамро мемонам дар рӯи экран касонеда ки доставка дар кораи ина идона бикунен киртаи фасони итальянка ҳам роҳат мекуна бадантон ҳам хушрӯай ҳам моднияй гуфти гапо ҳам зебандаяй беҳтарин варианто бо нархи дастрас 200 сомон як либос ина ҳозир то охири навора тамошо кунед итальянка ма бисёр нишонтон метиҳам духтаракои азиз иша ишта фасон иша ишта фасон мана бинен хушрӯван духтарако аҷоибот моделакои хушрӯ фасон ина ҳамаш гулои шерс мариям гулако итальянкои оригинал марҳамат хоҳишмандо метавонен муроҷиат кунен дар равакак шумода доставка мекунанд ё ки биёен нависен фақат доставка доранд духтаро марҳамат нигоҳ кунен одат кардам уже нигоҳ кунен духтаро аранҷи биша диден чӣ хушрӯай ина иша ишта фасона иша ишта фасон беҳтарин иқо хушрӯаи итальянко мана марҳамат духтаро духтаро ҳози ки пешай идай ку тез тамом шудестай шумо агар ки як киртаам гирифтанӣ бошад чанд варианти интихоб кунед мисол мехостагитон ки набошад дигари мехостагитона баран ина марҳамат ина тиграк ҳам хушрӯай бовар кунед духтаро ина сангоша намеген фасонша намеген ҳами фиолетовира мекофтане ина марҳамат духтарако ҳозир аксияи беҳтарин шудага ино бо нусхаи ипекай меги киртаи ипек карда пуштаги мана итальянкае лекин беҳтарин варианто марҳамат духтаракои азиз интихоб кунен тез да шумода доставка мекунанд ира бинен иша ишта хушрӯ сангоша нигоҳ кунен қолаби сангоша нигоҳ кунен духтарако бинен чихе фасончаяй ира бинен неке камай духтаро расчётотона бигирен и кам мондагиай ина идаётон аста чихе қимат буд чихе намеёфтӣ ина қолаби сангира бо диден чихелияй инам хеле мана беҳад фасонак арзон дастрас 200 сомон як либосаш духтаро бо касоне ки барои обтовӣ мегиранд ина оригиналай материалаш касе обтовида мегира ино бо арзон мешава марҳамат интихоб кунен